Ассалому алайкум, подписчикони азиз. Умедворам ки ҳама каса сиҳат сарбаланд хонобод тинҷ ҳастед. Хуш омадед ба канали Бохтар Сити. Подписчикони азиз, мо имрӯз тасмим гирифтем як сарғанаҷина ки якмзо 6 моҳа бигза ба шумо навор мекунем. баъди ҳамин наворҳои мо дастгира фаромӯш як таи лайка бизанед, подписатсия кунед, поделитсия кунед. Иншоалло ки навор баҳри шумо. Бародарони азиз, минуси мол ки мол хароб аст. 6 моҳа бигза синак хишрӯ дора. نگفتن امروز برادران عزیز چیزی که حقیقت است حقش گفتن در کن همین مال مثلا شوخ طبیعت خیلی مثلا سینه شک که برای قپیدنی نمیمونه شاید که استاد میشه که میمولی اهل میشه ایش هم نگفتن امروز برادران عزیز که مثلا این مال خیلی میقپیتنش استاد دو تا دندان برآوردگی دندان کلون مال برای یک خوجگیره مثلا اکونومیشنی مال یا لای جبردش کم شسر میکنه مینوسی مال که خرابتر اینه корпуси خوب داره корпуси ғавси хишрӯ дора бародарон, фақат мол харобтар аст синаки хишрӯам дора бародарон азиз. мол қарор дорад дар шаҳри Бохтар Собиқ ном Қурғонтепа. рақамҳои телефон 917 38 98 78. дар ин рақамҳо WhatsApp имо ҳаст, метавонед ки занг бизанед, харидор ки метавонед ки дар хона биёед пешӣ бибинед. подписчикони азиз, моли адириянд кӯй мехранд мегарданд, ай ҳамаи ҳисоб камтар аёдан метарсанд шарам. не ки хеле масъалаи хӯрдан ҳамаш аҷоиб ягон камбудӣ надора. масъалаи хӯрдан чиш зури бадай, баро ки молои адириян хишру хӯрданш аппетитиш зури бадай 100% аппетит дорад. нам нохуноша бинед бародар, моли ами ҳуи хӯрдагӣ гаштаги ам нохунои хеле чи калтакш маълум аст. бигзи 6 моҳаи бародарони азиз, гусалаш даст дам мезана, хартасинаки хубам дора. я пеш бикаш на бародарони азиз тамошо кунед, синаки хишрӯам фовардагия чочпари фасоне, синаи сафед, чочпари хишрӯ, стойкаи нағз ҳаст. хуш аҳамият темола чихел стойка базеб буд. ин масъалаи чочпаршам тамошо кунед, ҳа чочпарак хишрӯ дора, синак шафровардагия, корпуси хишрӯ дора, стақонаш 4 кунҷаак молай. ин бародарони азиз, хулоса ки ҳамин молай. рақамҳои телефон 917 38 98 78. дар рақамҳо WhatsApp имо ҳаст. 24 соат телефон дастӣ кор мекунад. лайкотон бизанед, подписатсия кунед, поделитсия кунед. иншоалло ки навори мо бари шумо бари навори мо як дастгира фаромӯш накунед. нархша нархи дастрас аст. нархша нархи дастрас бародарон азиз, 13000 сомонӣ муомила дорад, доставка дорад. занг бизанед, харидорӣ кунед бародарон азиз. иншоалло ки навори мо баҳри шумоанд. ҳамаи бародарони моро ки умед дуо доранд, худованд барака дар касбу кор, ҳаёти зиндагишон насиб гардонад, ризқи рӯзиитона зиёда гардонад. доимо бародарони мо дуогӯй ҳастем дар ҳаққи подписчикони канали Бохтаси, аз он ҷумла ҳамаи бародарони тоҷика ки дар ғарибӣ мусофирият ҳастанд, дар муҳоҷиратанд. мо иншоалло ки дар ҳаққи бародарон ҳама вақт дуогӯй ҳастем. дар ҳаққи бародарон ки дар Тоҷикистон, дар ҳаққи ёрам дуо менамем. иншоалло ки худованд ҳамаоно ҳидоят кунад, баракати ризқи рӯзимона зиёда гардонад, ҳидоят ба сӯи рост кунад. занг бизанед, харидорӣ кунед. то наворҳои оянда, худоҳофиз.